чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштини тарзи юнони румӣ дар толори мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзиши оид ба намудҳои теквондо 2 рӯз идома мекунад. Дар рӯзи аввали рақобатҳо гӯштингирони вазнҳои 60, 67, 77, 87 ва 97 килограмм барои дарёфти зинаҳои ифтихорӣ байни ҳам мубориза бурданд. Федератсияи гӯштин дар ҳамбастагӣ бо Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии мазкурро ташкил ва роҳандозӣ намуд, ки дар он паҳлавонони зиёд ширкат доранд. Рақобатҳоро паҳлавонони вазнашон 60 килограмм оғоз намуданд, ки дар ниҳоят ғолиби якчанд мусобиқаҳои байналмилалӣ Фирӯз Мирзораҷабов дар финал бар Ҷамшед Қурбонов ғолиб омада чемпиони Тоҷикистон дар соли 2020 гардид. Ба иттилои масъулин, дар рақобатҳо мунтахабҳои тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар ҷалб шуданд, ки роҳандозии чунин чорабиниҳо боис ба кашфи чеҳраҳои нав дар намуди гӯштингирӣ хоҳад шуд. Мубинҷон Ахмедов дар рақобатҳои ниҳоии вазни 67 килограмм бар гӯштингири вилояти Суғд Дилшод Маҳмудов ғалаба карда ғолиби ин мусобиқа гардид. Дастпарвари мактаби гӯштини дигари вилояти Суғд Суҳроб Юсупов бар ҳарифаш Ҳабибҷон Зуҳуров дастболо шуда чемпиони Тоҷикистон дар вазни 77 килограмм шуд. Суҳроб Абдуллоев бошад дар вазни 87 килограмм дар финал Ансор Муқимовро шикаст дод. Вазни охири рӯзи аввали чемпионатро 97 килограмм ташкил медод, ки дар ин вазн Мирзоамин Сафаров бар ҳарифаш Ҳабибулло Абдуллоев ғалаба карда унвони қаҳрамониро дар чемпионати Тоҷикистон ба даст овард. Ба ҳамаи ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқа медалу ифтихорнома тақдим карда шуд.